дар давоми даҳсолаҳои охир рушди босуръати технологияҳои рақамӣ симои иқтисодии ҷаҳонро ба таври куллӣ дигаргун сохт. агар қаблан рушди кишварҳо бештар ба захираҳои табиӣ, иқтидори истеҳсолӣ ва имконияти молиявӣ вобаста арзёбӣ мегардид, имрӯз омили асосии рақобатпазирӣ сатҳи рушди сармояи инсонӣ, истифодаи самараноки технологияҳои рақамӣ ва қобилияти татбиқи навоварӣ мебошад. дар чунин шароит иқтисоди рақамӣ аз самти алоҳидаи рушд ба унсури муҳими сиёсати иқтисодии давлатҳо табдил ёфта, барои баландбардоштани ҳосилнокии меҳнат, такмили идоракунӣ, тавсеяи соҳибкорӣ ва беҳтар намудани сифати зиндагии аҳолӣ имконоти нав фароҳам меорад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо назардошти ин равандҳои ҷаҳонӣ рушди иқтисоди рақамиро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ муайян намудааст. ҳадафи асосӣ танҳо ҷорӣ намудани технологияҳои нав нест, балки ташаккули муҳите мебошад, ки дар он дониш, навоварӣ ва малакаҳои рақамии шаҳрвандон ба омили пешбарандаи рушди иқтисодӣ мубаддал мегарданд. рушди технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ, густариши хизматрасониҳои электронӣ, омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи замон ва татбиқи дастовардҳои илмӣ барои таъмин намудани рушди устувори кишвар аҳамияти калидӣ доранд. дар ҳамин замина солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардидани солҳои 2025-2030 ифодаи равшани он аст, ки Тоҷикистон ба марҳалаи нави рушди технологӣ ворид гардидааст. имрӯз технологияҳои рақамӣ дигар танҳо воситаи осонсозии фаъолияти инсон нестанд. онҳо ба муҳаррики рушди иқтисодӣ табдил ёфта, муносибатҳои истеҳсолӣ, идоракунӣ ва хизматрасониро тағйир медиҳанд. таҳлилҳои созмонҳои байналмилалӣ нишон медиҳанд, ки давлатҳое ки тавонистанд иқтисоди рақамиро бо суръат рушд диҳанд, ҳамзамон суръати баландтари рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, беҳтар шудани фазои сармоягузорӣ ва рақобатпазирии бештарро таъмин намуданд. тибқи дастуру сипоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рақамикунонии иқтисодиёт, рушди инноватсияҳои молиявӣ ва тавсеяи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ дар ҷумҳурӣ пайваста тадбирҳо амалӣ мегарданд. бо мақсади иҷрои вазифаҳои муайян гардида, агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдор дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои қарзии молиявӣ барои рушди инфрасохтори муосири пардохтӣ корҳои назаррасро ба анҷом расонида истодааст. бо мақсади иҷрои вазифаҳои муайян гардида, агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон ва ташкилотҳои қарзии молиявӣ барои рушди инфрасохтори муосири пардохтӣ корҳои назаррасро ба анҷом расонида истоданд. ҳоло дар ҷумҳурӣ низомҳои ҳисоббаробаркунии байнибонкӣ дар реҷаи вақти воқеӣ, интиқолҳои фаврӣ, хизматрасониҳои бонкдории мобиливу интернетӣ ва QR рамзи ягона фаъолият доранд. дар баробари хизматрасониҳои байналмилалии пардохтии Google Pay, ба роҳ мондани Apple Pay доираи хизматрасониҳои муосири пардохтиро боз ҳам фарох менамояд. ба роҳ мондани хизматрасонии Apple Pay марҳилаи муҳими рушди низоми миллии пардохтӣ буда, ҳамгироии бозори молиявии Тоҷикистон ба низоми ҷаҳонии рақамӣ, бозгӯи мутобиқ гардидани инфрасохтори пардохтии кишвар ба талаботи муосири байналмилалӣ ва омодагии ташкилоти қарзии молиявӣ барои ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафта, муносиб ва бехатари пардохтӣ мебошад. ҷорӣ намудани ин хизматрасонии муосири пардохтӣ натиҷаи тадбирҳои пайгиронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди инфрасохтори низоми пардохтӣ, татбиқи технологияҳои пешрафтаи молиявӣ, тавсеяи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ва ҳамгироии низоми пардохтии мамлакат ба фазои ҷаҳонии рақамӣ мебошад. агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон минбаъд низ дар доираи сиёсати рушди иқтисоди рақамӣ, татбиқи технологияҳои инноватсионии пардохтӣ, баландбардоштани сатҳи фарогирии молиявӣ ва густариши хизматрасониҳои муосири пардохтӣ чораҳои заруриро амалӣ менамояд. бо ташаббуси агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон хизматрасонии Apple Pay дар ҷумҳурӣ роҳандозӣ гардид. дар маросим нахустин амалиёти расмии пардохт тавассути Apple Pay дар ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом дода шуд. амалиётро намояндаи ширкати Apple Inc. оид ба робита бо мақомоти давлатӣ ва сиёсати давлатӣ дар Осиёи Марказӣ ва Арманистон анҷом дода, он дар шабакаи супермаркетҳои ёвар ва марказҳои савдои кишвар ҳамчун аввалин нуқтаи савдои қабулкунандаи Apple Pay дар кишвар амалӣ гардид. дар марҳилаи аввал хизматрасонӣ тавассути бонкҳои Алиф ва Ҳумо пешниҳод гардида, муштариёни онҳо метавонанд кортҳои бонкии мувофиқро ба Apple Wallet пайваст намуда, тавассути iPhone, Apple Watch ва дигар дастгоҳҳои дастгиришавандаи Apple пардохтҳои бехатар ва ғайритамосӣ анҷом диҳанд.
дар умуми Apple Pay ин технологияи пардохти бетамос бо воситаи NFC аст. Қабл аз ин мо моҳи июни соли 2024 Google Pay-ро шурӯъ карда будем ва дар Тоҷикистон муаррифӣ кардем ва бо воситаи он кор мекунам азоёни мо. Apple Pay ба мисли Google Pay аст. Дар умум Pay чӣ маъно дорад? Pay пардохт кардан аст. Google ин бо технологияи Google ва Apple бошад бо технологияи ширкати Apple аст. Чӣ хел кор мекунад? Вақте ки азоё мераванд барои харид кардан ба онҳо одатан корт дар кор аст. Барои бо ҳамун постерминалҳо онҳоро фосилавӣ бошад ё ин ки бо воситаи чипи он пардохт кунанд. Вақте ки азоён Apple Pay-ро барои худ пайваст мекунанд ва корти худро ба Apple Pay пайваст мекунанд, дар ин ҳолат онҳо метавонанд бетамос бе истифодаи корт танҳо бо воситаи телефон бо пахш кардани як тӯбмача пардохти худро гузаронанд. Яъне ин маъноиро дорад ки дигар ба мағозаҳо рафта QR-ро скан кардан лозим нест ё ин ки кортро аз киса баровардан парол, код ягон чизе кардан лозим нест. Танҳо ҳамун телефонро бароварда ба посттерминал наздик мекунед ва пардохти худро мегузаронед. роҳандозии Apple Pay дастоварди муҳим дар татбиқи сиёсати рақамикунонии кишвар буда барои рушди пардохтҳои ғайринақдӣ, хизматрасониҳои молиявии рақамӣ ва ҳамгироии Тоҷикистон ба экосистемаи ҷаҳонии технологияҳои рақамӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Акнун дорандагони кортҳои Mastercard метавонанд харидҳои худро тавассути iPhone, Apple Watch, iPad ва Mac зуд, қулай ва бехатар пардохт намоянд. барои пардохт кардани харид дар мағоза муштарӣ бояд тугмаи паҳлӯи таҷҳизотро 2 маротиба пахш карда iPhone ё Apple Watch-ро ба терминали пардохт наздик кунад, то ин ки пардохти бетамос иҷро шавад. дар Apple Pay бо тасдиқи шахсият тавассути Face ID, Touch ID ё рамзи махфии таҷҳизот ва инчунин бо рамзи ягонаи яккаратаи амниятӣ ё рамзи махфии таҷҳизот ва инчунин бо рамзи ягонаи яккаратаи амниятии динамикӣ муҳофизат карда шудааст. имрӯз пардохт бо Apple Pay дар мағозаҳои гуногун, дорухонаҳо, хизматрасонии таксӣ, тарабхонаҳо ва дигар ҷойҳо қабул карда мешавад. Apple Pay пардохти таҳвили таомҳо ва маҳсулоти хӯрокворӣ, харидҳо дар интернет, нақлиёт, таваққуфгоҳ ва ғайраро осон мекунад. як маротиба кортро илова карда дигар вориди маълумоти он шудан ҳангоми ҳар як харид лозим нест. имрӯз рушди устувори пардохтҳои рақамӣ дар Тоҷикистон баръало эҳсос мегардад. бо афзоиши талаботи истеъмолкунандагон ба татбиқи самараноки пардохтҳои рақамӣ, Mastercard ҳамкориро бо бонкҳои шарик идома дода, қарорҳои инноватсионии пардохтиро дар бозор роҳандозӣ мекунад ва имкониятҳои пардохтро барои дорандагони кортҳо боз ҳам васеъ мегардонад. роҳандозии Apple Pay ин марҳилаи муҳим дар рушди экосистемаи пардохтҳои рақамии Тоҷикистон буда ба дорандагони кортҳои Mastercard имкон медиҳад ки тавассути дастгоҳҳои Apple ки онҳоро ҳаррӯза истифода мебаранд, харидҳоро зуд, қулай ва бехатар пардохт намоянд. Apple Pay дар асоси принсипҳои амният ва махфият таҳия карда шудааст. ҳангоми истифодаи кортҳои кредитӣ ё дебетӣ дар Apple Pay рақамҳои воқеии кортҳо дар таҷҳизот ё дар серверҳои Apple нигоҳ дошта намешаванд. ба ҷои он рақами ягонаи ҳисоботи таҷҳизот таъин карда мешавад ки рамзгузорӣ шуда ба таври бехатар дар чипи муҳофизатшуда нигоҳ дошта мешаванд. он чип ҷузъи аз рӯи стандартҳои соҳаби сертификатсияшуда мебошад ки барои дар дастгоҳ ба таври бехатар нигоҳ доштани маълумоти пардохт таҳриррезӣ шудааст. агар мо шурӯъ кунем аз оне ки дар Тоҷикистон ё ин ки дар дилхо давлат чӣ тавр ҳамин система, ҳамин технология пайдо мешавад ва чӣ хел онҳо кор мекунанд. Ин технология чӣ хеле гуфтем Google аст ва технологияи Apple аст. Онҳо барои ҳар як давлат як талаботҳои муайяни худро доранд барои пайдо кардани ҳамин барои муайян шудан ва пайдо кардани ҳамин намуди хизматрасонӣ дар ҳамон давлат. Яъне Google ё ки Apple анализ мекунад Тоҷикистон, Қирғизистон ё ки ягон давлати дигарро ва онҳо баҳо метиҳанд аз ҷиҳати бехатарӣ, аз ҷиҳати технологияҳо, дар ҳолате ки онҳо иҷозат доданд барои пайваст шудан ба ҳамин система, пас аз ин аллакай бонкҳое ки дар дохили ҳамин бозорҳо кор мекунанд, онҳо имконият пайдо мекунанд ба ҳамин система ворид шаванд. Яъне ҳамин аст сабаби асосие ки барои чи Google Pay соли 2024 шурӯъ шуд, Apple Pay бошад дар соли 2026. ва вақте ки ҳамин гуна имконият пайдо шуд дар бозори Тоҷикистон, мо ки хушбахтона хеле ҳамкории зич дорем бо Mastercard ва Visa, албатта бо дастгириҳои Бонки Миллӣ, мо аз он гувоҳӣ ёфтем ки дар аввали соли 2026 ба Тоҷикистон аллакай ҳамин
хизматрасонӣ ҳамин технология пайдо мешавад ва бонкҳо метавонанд ба он пайваст шаванд. Пас аз тақрибан 5-6 моҳ ҳамоҳангсозӣ мо тавонистем ки тамоми талаботҳои технологӣ ва бехатарии ҳамин системаи Apple Pay-ро пурра гузарем, ҳамоҳангсозиро тамом кунем ва ба онҳо пайваст шавем. яъне ин технология аст ки тамоми бонкҳои Тоҷикистон ба ин метавонанд пайваст шаванд. танзим кардани Apple Pay осон аст. Барои он дар iPhone барномаи валетро кушода плюсро пахш кардан лозим меояд ва дастурамали илова кардани кортҳои кредитӣ ё дебетиро иҷро намудан зарур аст. баъд аз он ки корбар кортро дар iPhone, Apple Watch, iPad ё Mac илова мекунад, ӯ ҳамон лаҳза метавонад дар он дастгоҳи пардохти Apple Pay-ро истифода барад. илова бар ин, ҳамаи бонусҳо ва бартариҳои истифодаи кортҳо нигоҳ дошта мешаванд. дар Тоҷикистон Apple Pay ба дорандагони кортҳои Мастеркарди Алифбонк дастрас аст. дар марҳилаи аввал хизматрасонӣ тавассути Алифбанк ва Ҳумобанк пешниҳод гардида, муштариёни онҳо метавонанд кортҳои бонкии мувофиқро ба Apple Wallet пайваст намуда тавассути iPhone, Apple Watch ва дигар дастгоҳҳои дастгиришавандаи Apple пардохтҳои бехатар ва ғайритамосӣ анҷом диҳанд. ин иқдом қадами муҳим дар рушди пардохтҳои ғайринақдӣ ва иқтисоди рақамии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Apple Pay расман дар Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. чанд рӯз қабл Ҷумҳурии Тоҷикистон ба феҳристи кишварҳое ҳамроҳ шуд, ки дар онҳо низоми байналмилалии пардохти Apple Pay дастрас аст. ин иқдом як марҳилаи муҳим дар рушди иқтисоди рақамӣ ва пардохтҳои ғайринақдӣ дар кишвар ба шумор меравад. Apple Pay ба соҳибони дастгоҳҳои iPhone, Apple Watch, iPad ва Mac имкон медиҳад, ки бо истифода аз кортҳои бонкии худ бидуни тамоси инсонӣ бо терминал пардохт анҷом диҳанд. ҳангоми ҳар як амалиёт технологияҳои амниятӣ Face ID, Touch ID ё рамзи дастгоҳ истифода мешаванд ва рақами воқеии корт ба фурӯшанда пешниҳод намегардад, ки сатҳи амниятро баландтар мебардорад. бартариятҳои Apple Pay, пардохти зуд ва бидуни истифодаи корти пластикӣ, сатҳи баланди ҳифзи маълумоти молиявӣ, истифода дар мағозаҳо, барномаҳои мобилӣ ва хариди онлайн, имкони пардохт дар хориҷи кишвар дар нуқтаҳое ки Apple Pay қабул мешаванд. Тоҷикистон яке аз якум давлатҳое аст ки пайваст шудагӣ аст ба ҳамин система. яъне якум дар осиёи миёнаи Қазоқистон буд. пас аз ин аллакай Тоҷикистону Қирғизистон ба ҳамин хизматрасонӣ, ба ҳамин технология пайваст шудагӣ ҳастанд ва мо имконият фароҳам овардагӣ ҳастем барои аъзоёни худ ки ҳамин хизматрасонӣ истифода баранд. агар гузарем ба қисмати оне ки чӣ тавр ба сиёсати пешгирифтаи дарунии Тоҷикистон чӣ хел таъсир мекунад, албатта хело чизи хуб аст, барои он ки дилхоҳ нафар метавонад бо доштани аввай телефони худ, бо дастрасӣ ба аввай телефони мобилӣ ё ин ки Apple Watch ё ин ки дигар таҷҳизотҳое ки Apple истифода мекунад ва онҳо чипи NFC доранд, метавонанд онро истифода карда дар дилхоҳ ҷое ки посттерминал аст, посттерминале ки ҳамин технологияро қабул мекунад ё ки кортро қабул мекунад бо технологияи NFC, дилхоҳ мизоҷои мо метавонанд онро истифода баранд. қобили қайд аст ки Apple Pay технология аст ки на танҳо дар дохили Тоҷикистон кор мекунад, балки дар дилхоҳ давлати ҷаҳоне ки дар он ҷо посттерминал аст ва он пардохти бетамосро қабул мекунад, шумо метавонед Apple Pay ки дар Тоҷикистон шумо ба телефони худ насб кардед ё корти худро дар он пайваст кардед, метавонед дар он ҷо васеъ истифода баред. роҳандозии Apple Pay қадами муҳим барои рушди пардохтҳои рақамӣ, коҳиши истифодаи пули нақд ва мутобиқсозии низоми пардохтии Тоҷикистон ба стандартҳои байналмилалӣ арзёбӣ мешавад. имрӯз пули электронӣ ба қисми ҷудонашавандаи ҳаёти мо табдил ёфтааст. мо бо корт, ҳамёни рақамӣ ва барномаҳои мобилӣ харид мекунем, маблағ мефиристем ва ҳатто ҳаққи хизматрасониҳоро пардохт менамоем. бартариҳои пули электронӣ пардохти зуд ва қулай анҷом дода мешавад. зарурати ҳамеша бо худ бурдани пули нақд кам мешавад. ҳисобу китоби хароҷот осонтар мегардад. имкони пардохт дар ҳар вақт ва аз ҳар ҷой пайдо мешавад. хулоса пули электронӣ метавонад ояндаи иқтисод бошад, агар мо онро бо масъулият ва дониши молиявӣ истифода барем. технология худ хатар нест, хатар дар истифодаи нодурусти он аст. агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мин баъд низ фаъолияти худро ба татбиқи самараноки сиёсати давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи рақамикунонӣ ва инноватсия равона намуда, ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди устувори иқтисоди миллӣ чораҳои амалӣ меандешад.